қиёмиддин чақалов ҳунарманд ва ҳаҷмнигори шинохтаи тоҷик рӯзи 14 апрел дар 76 солагӣ даргузашт. ӯ дар оромгоҳи сари манзори ноҳияи Файзобод ба хок супурда шуд. Сабаби марги ӯ бемории рӯда ва иллати кӯҳнаи қалб гуфта мешавад. ҳунарманди шинохта қиёмиддин чақалов 43 сол дар як театри драмавӣ ба номи Абулқосим Лоҳутӣ Душанбе кор кардааст. охирин нақшро 2 сол пеш дар ҳамин театр офарид ва худаш аз саҳна берун рафт. ҳамкасбонаш аз ӯ ҳамчун ҳунарманде ном мебаранд, ки ҳамеша ҳаҷву хушсуханӣ дар забонаш буд, чӣ дар саҳна ва чӣ берун аз он. онҳо мегӯянд марги ӯ пайвандону дӯстон ва ҳаводоронашро андӯҳгин кард. мо низ чанд соли пеш бо қиёмиддин чақалов суҳбате доштем ва ҳоло мешавад бори дигар онро тамошо кард. салом бинандаҳои торнамои радиои озодӣ. меҳмони имрӯзи барномаи мо ҳастанд қиёмиддин чақалзода, ҳунарманди шинохтаи тоҷик. хушомадед устод ва суҳбати мо ҳам дар рӯзи ханда, дар рӯзи 1 апрел бо шумо аст ва аввалин суоли ман ин аст, ки барои бинандаҳо мехостем латифаи нав ва охирин латифае ки ҳамин субҳ шунидед кадом аст? латифаи наве ки ин пагаҳои шуд дар ман саҳар хестаму либосома пӯшидам, хона ба пурсидам ки куҷо мере, хайр ман гуфтам ки кор ба мерам. баъд вақте ки либосоя пӯшондам, ман шляпая дар сар мондаму сарро ма нигоҳ карда истодам ки ҳамсарам пурсид ки хандед. ман гуфтам чӣ ба механдед? гуфт ки кӯлоатона чапа мондед шумо дар саратон. баъд ман оромона гуфтам ки зана намедонӣ ки ман имрӯз кадом тараф меравам. хуб устод, суҳбати мо ҳам ки дар пешоруи рӯзи ханда ҳаст ва ба назари шумо ҳамин рӯзи ханда то куҷо мисли солҳои пеш таҷлил мешавад? баъзеҳо мегӯянд ки пайдоиши ин рӯзи ханда, яъне 1 апрел ҳам рӯзи ханда ва ҳам рӯзи дурӯғгоҳо эълон шудааст. ин дар шаҳри габровои швейтсария гӯё ки ба вуҷуд омадааст, ки ҳамин рӯзи 1 апрел ҳама мардуми ҳамун шаҳр дар рӯяшон ниқоб мекашидану ба кӯчаҳо мебаромаданд ва чӣ ҳазлу шӯхие ки мекарданд, ягон кас аз ягон кас хафа намешуд. яъне бо ниқоб мекарданд ин чиза. баъд ин оҳиста барое ки хафа нашаванд барои худ ниқоб мекашиданд ва ман мехостам ки дар рӯзи 1 апрел мо мардум дар рӯ ниқоб нагирем, нагирему. баръакс ҳамун ниқоб одамое ки бо ниқоб дар байни ҷамъият мегардану яъне халалдор месозанд дар ҳар як соҳаи мо ниқобҳоеро аз рӯш канда гирем ва онҳои шакли асосишонро ба мардум нишон диҳем ки ана ин касо ҳастанд онҳое ки пешравии ҷамъияти моро халалдор мешаванд, яъне камбудати ҷамъияти мо ҳастанд. шумо пешниҳод кардед масалан ба вазорат ҳаст? не, ман ба вазорат нагуфтам, не ки дар ҳамон суҳбатҳо гуфтам. ҳар кас дарди дилашро мегӯяд. агар ислоҳ шавад, агар шавад, ба фикрам ба манфиати кор аст. дар зиндагии худи ҳунармандо ҳам масалан мисли шумо ҳодисаҳои ҷолиб мешавад ва ин ҳодисаҳову ин воқеаҳо пушти парда мемонад ва бинанда намедонад. шояд худи шумо қисса мекунед. вақте ки дар мактаби миёна мехондам бисёр хуштар будам. ҳатто ба ҳолатҳое буд ки муаллима доштем ҷояш ҷаннат шавад. у вақтҳо рӯшкаи рангқатӣ қатӣ навиштан мумкин набуд. яъне бо перову рангдон қатӣ менавиштанд. ва мана як дӯстам як рӯшкаи автомат оварда тӯҳфа кард. у вақт рӯшкаи автоматӣ ҳеҷ кас надошт хариб. ва ман фахр мекардам ки ман хеле рӯшка дорам. вақте ки ҳамн менавиштам, муаллима омада болои сари ман ҳамон рӯшкаро аз дастам гирифту бурд, унҷо печкаҳо буд, ҳамонҷо монда, ҳамон рӯшкаро зада майда кард, шикаст. гуфт ки бо ин рӯшка навиштан мумкин нест. ман тамоман дасту по гум кардам ки ин тӯҳфаи дӯстам ин хел кард ва ҳамин чи дар дили ман хай кӯдакӣ чӣ хел аст ако. баъд шаб рафтам дар хона фикр кардам ки ҳамин чӣ хел қасд гирам аз ҳамин муаллима ки рӯшкаи мана шикаст. ман 2 патрони ҳамин милтиқа ки тир надошту дору пуркардагӣ оварда дар дуруми печкаи мактаб мондам. ва вақте дар сар шуд, алов унҷа дар гирифт, алов ки буд ва кафиданд, ҳамин патронҳо кафиданд, ҳамон печка ҳамаш осмон бор хокистар ана михеш шуд. ҳама аз синфҳо баромада рафтанд. ман таги парта дормада ба ҷо шудам ки оле бо як патрони дигаш ҳаст. баъд охир фаҳмидам ки ин корро ман кардам. муаллима омад гӯшҳои мана кашид. гуфтам муаллима агар рӯшка ман намешикастӣ ман ин корро намекардам. яъне ин чизҳои хотирҳои бачагӣ буд. имрӯз аз хонавода ки касби шумо гирифтааст? аз фарзанд? аз фарзандо ягон кас касби мана нагирифт. не ки фарзандои ман ҳамаш хуштабиат ҳастанд.
ҳамаш ҳазлкаш ҳастанд ва бисёр агар зиқ шавад ман ба гап мепартоям ки ман ягом чӣ гӯям ки онҳо хушҳол шаванд. баръакс вақте ки хона ба мисол ҷураҳо бисёр доранд ва ё меҳмон мешаванд ва писарам омада албатта мана зора мекунанд, илтимос мекунанд ки падар ҳамин рафиқои мо шумо илтимос доданд ки омада ҳамроҳи ва мегӯям сину соли шумо дигар аст, суҳбати шумо дигар аст. ва вақте ки хай мебинам ки фарзанд вақте илтимос кард ки меҳмон дорад мерам ва як латифае мегӯм, як ҳолати воро дигар мекунам ва ё истироҳат мекунанд ва хушҳол аз хонаи мо мебарои мераванд. бачаҳо мана истифода мебаранд, не ки ягом таш касби мана нагирифт. устод, назаратон дар бораи ҳаҷвнигорои ҷавон чӣ ҳаст? ҳастанд, дар ҳама ноҳияву дар ҳама чизо ҳастанд, ҷавонҳо ҳастанд. фақат онҳоро ҷустуҷӯ карда, онҳоро якҷо муттиъ карда, онҳоро аз роҳбарои ноҳияву аз роҳбарои ҳамун шӯъбаҳо илтимос карда ки инҳоя таҳти назорат гиранд, то ин ки тарбия кунанд, ба воя барасонанд ва барои санъати мо бояд хизмат кунанд. устод, ин ақидаҳо ҳам аст ки масалан бо рушди фановариҳо, бо баромадани ҳамин телефонҳои мобилу ин чизо, яъне ки як рӯзи хос дигар барои дурӯғ гуфта намондааст дар ҷомеаи имрӯзи мо. ҳамин телефон вая иваз кардааст, ҷоша гирифтааст. имрӯз ман мебинам дар кӯчаҳо мегардам одамое ки мисол тамоман сину солаш як ҷо омадага бо ҳама қонун қоидаи инсонӣ рафта истодан дар кӯча телефон хӯди гап зистааст ва бе ягом ибо гуфта истодааст ки ман ҳоли дар фалон шаҳрам, баъд 3 рӯз меояд ҳоле ки дар пеши ман рафта истодааст. дидаву дониста дар як ҷо шиштаи суҳбат карди телефон мешавад мегӯяд ки ман дар фалон ҷоям, дурӯғ гуфта истодааст. ҳамин телефони мобилӣ ки ҳам бисёр фоидаовар аст барои инсон, ҳазор одама корашо буд мекард, ки мардама дурӯғгӯ карда истодааст. ҳамин бисёр шудааст. аку ин ба ҳамон виҷдони инсон вобастагӣ дорад. ман мехоҳам ки инсон дурӯғгӯ набошад. инсон ҳам бузургҳо гуфтанд, ҳам зоҳиран бояд зебо бошад, ҳам ботинан бояд зебо бошад. ду шикорчӣ ҷура будастанд, як шикорчӣ хони як шикорчӣ ҷураш мебияд, мебинад ки дар ҳамин девори хонааш як пӯсти паланги бисёр калон овезон, баъд ҳайрата мемонад, мегӯяд ҳамин паланги калонам худат парондӣ? Гуфтааст ки ҳов. ина гуфтааст чанд тир задӣ ки баъд мурд? рафиқаш гуфтааст ки 10 тир задам. ваҳ, гуфтааст 10 тир задӣ, баъд ин паланг мурд? Гуфтааст ки 10 тир задам, нарасид, ин паланг аз хандая мурд. хандаи бисёрам зарар дорад, хандара меъёрш қатъӣ кан. ҳама чӣ шакара мегӯянд чи аст? камаш хӯр. ташаккур устод. саломат.